салом дӯстон, ба кулли бародарон, ба кулли тамошобинон, ба кулли обуначиён саломи худро мерасонам ва баъд аз 16 сол дар бозиҳои олимпӣ шахеле ки Расул Боқиев ҷои сеюма гирифтагӣ буд, ана бо Сомонҷонмон бо такрор шуд. Баъд аз 16 сол такрор шуд ки ана бо Сомонҷон дар бозиҳои олимпӣ ҷои сеюма гирифт. ҳоле ки мо бо бӯи умед дорем, ҳоли варзишгаромон ҳастанд. хай Эмомалиро дидем ки дасташ ҷароҳат гирифт. хай варзиш дар ҳар кор шуданаш мумкин аст. бовар кад ҳар вақте ки хел мебинам парчам боло мешав, ҳаловат мебарам. мо дуо мекунем ки ана бонуи узбека дидем, духтараки узбека, бовар кад хуш ба ҳолшон, қандошонро бизананд. хай дар ҳама давру замон меҳнат шараф аст. касе ки меҳнат мекунад дар кори худаш, дар касби худаш, ва ай қадимул аён омадагар ки чӣ касбе дорӣ, касб хор нака, хор намешӣ. ҳаракат кунед, меҳнат кунед, дар чӣ соҳае ҳастед, дар чӣ касбе ҳастед, дӯстои азиз, ҳаракат кунед, ана ба мисли Сомонҷон парчами миллата бардоред. дар чӣ соҳа, дар чӣ коре ки бошен, парчаме ки бардоштен, бараката худо метаҳад. айта ҳаракат, худованд гуфта айма баракат. ҳаракат мекунем. урра ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Сарбаланду хонобод бошен. хостам ки додари азиза Сомонҷона табрик кунам. барои мо чемпиони дунё аст. барои мо тоҷико, албатта ки дар ҳамин рӯи дунё хиёл мекунем ки якта аст. урра ба пеш, ба пеш, ба пеш. муборакат бошад ин ғолибият. зиндаву сарбаланд бошед. баъд дигар бародарое ки ҳастанд дар чемпионат, дуо мекунем ки даст боло бигардан, ба медали тилло, ба медали биринҷӣ, ба медал барбигардан ба ватана. ба вақти хуш мо пешвозшон мегирем. худованд ёру мададгори ҳамаи мо ва шумо. Сомонҷон як бори дигар муборак бародарам. зинда бош.